Ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза якчандта мошинои арзони қимат ҳамондагием ҳамашон бо дархости шумо. Дар навори имрӯза ҳастаи мошинои Opel Astra G Caravan ва Opel Astra H. Бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеоно лайкора бимонед ва дар комментария мошинои мехозагитона номша бинависед. Мо ҳамон намуди мошиноро наводҳоша бисёртар мекунем. ва бардоро кадоме аз шумо агар мошин, хона, чеки дора барои фурӯхтан дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар имо ё WhatsApp мо сурат ва маълумотро равон кунем, мо дар намудҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бардоро дастгирӣ кинем, видеоро падилиса кинем дар имо, WhatsApp ва дигар сайтҳо. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бардоро Opel Astra G мебошад ки дар кузуфи Caravan универсал қарор дорад. соли бариш 2004, объеми мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин. коробка передачаш механикаи ва дар амҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳама ҷош 100%, ягон камдиву расход надорад. фақат мошина мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 81,000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонамо лайкора бинед ва дар комментария мошини мехозагитона номша бинависед. мо ҳамон намуди мошинҳоро ҳам наврҳоша бисёртар мекунем. برای شفا و تبابت دردهای شما شرکت داروهای گیاهی پیشنهاد میکند. سمیوون برای آنهایی که لاغر هستند و میخواهند وزن بگیرند. ام پلوس اپیمدیوم گردش خون را خوب نموده برای همخوابگی نیرو میبخشد. ملحم پیگمنت برای بیماری های پسریاز و سفیدشوی پوست. بینداکس برای ریزانیدن کرم های معده و روده. میناکسیدیل برای سبزانیدن موی سر و ریش. کرم فریک برای دراز نمودن مهلت همخوابگی. روغن خیلبی برای ریزانیدن سنگهای گرده و تبابت آن. فاتزارب برای کم کردن وزن زیادتی. دسترس نمودن داروها به تمام شهرهای روسیه و جمهوری تاجیکستان به طور رایگان عملی می شود. ماشین نوبتی ما بردار Opel Astra H میباشد که سالی بارش 2007، объеми мотори 1.6، سوزش ورش بنزین. коробка передачаш механикаи ва дар амҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. техосмотрш солона, 4 баллон нав утилизатсия дорад. мошин қариб ки вагонай ва беҳуда занг назананд гуфтааст соҳиби мошин. мошин ҳолаташ 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 77,000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро кадоме аз шумо агар мошин, хона, чеки дора барои фурӯхтан дар рақамҳои комментария будагӣ дар имо ё WhatsApp мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар намудҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra H мебошад ки соли бариш 2002، объеми мотори 1.8، сӯзиши вориш бензин. коробка передачаш автомат ва дар амҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин тенҷи бадай ҳуҷҷатош 1 моҳи дига, тонировка 7 моҳи дига, баллонош 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 85,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кинед, видеоро падилиса кинед дар имо, WhatsApp ва дигар сайтҳо ва дар комментария мошини мехозагитона номша бинависед. ва кадоме аз шумо агар мошин, хона, чеки дора барои фурӯхтан дар рақамҳои комментария будагӣ дар WhatsApp мо сурат ва маълумотро равон кунем. мо дар намудҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем.
ماشین نوبتی ما بردار اوپل استراجی میباشد که در کزوفی کاروان قرار دارد. سال بارش 2002 ابیوی موتور 1.6 سوزش ورش بنزین گاز. коробка першаш механикаи ва дар амҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторш 1.6 инжекторай камтар муомилат дора. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. наршаш 68 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бешар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонамо лайкро абунед ва дар комментария мошини мехоситон номшо бидонистед. мо ҳам номи мошинро наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошини фурӯшида шуда дар рақамҳои комментария бидагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунем. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорро мекунем. мошини навбатии мо бардори Opel Astra G мебошад ки дар кузуфи караван қарор дорад. соли бариш 1998 сӯзишвориши гази бензинай, моторш 1.6 простой, коробкаш механика, ҳуҷҷатош 100%, балонош 70%, ноҳияи дӯстӣ ҷиликул. нархи мошина 65 000 сомонӣ гуфтааст ки савдоям мешавад. мошин алиш намешавад. дар рақамҳои рӯи экран будагӣ ватсап ҳам ҳаст, простоям занг бизанед мешавад. марҳамат касоне ки харидоред мошини Opel Astra G кузуф караван, марҳамат занг бизанед бихаринша. ва бардоро кадоме аз шумо агар мошини хона чек доред ё ки нашуд лабой намуд реклама, марҳамат дар ватсапи мо дар рақамҳои комментария будагӣ дар имо ё ватсапи мо муроҷиат кунед.